салом дӯстони гиромӣ, муҳимтарин хабарҳои ҳафтаро манзури шумо мегардонем. мушзани соҳибистеъдоди тоҷик Баҳодур Усмонов пас аз он ки дар чемпионати ҷаҳони бокс зинаи сеюми ифтихориро ишғол кард, аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ бо тӯҳфа қадрдонӣ шуд, ки ин автомобили хориҷӣ мебошад. Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташкили як ҷамъомади тантанавӣ як қатор мушзанҳоро барои дастовардҳои арзишмандашон бо мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ кард. аз ҷумла ба Баҳодур Усмонов, ки бо гузашти 12 сол дигарбора дар чемпионати ҷаҳон барои Тоҷикистон медал овард, бо мукофоти арзишманд қадрдонӣ намуд. ҳамзамон ба Баҳодур Усмонов маблағи 70 000 сомонӣ аз ҷониби Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. ёдовар мешавем, ки Баҳодур Усмонов яке аз довталабони асосӣ барои иштирок дар бозиҳои олимпии навбатии Париж 2024 ба ҳисоб меравад. имрӯз заҳматҳои маро қадрдонӣ карданд, маро дастгирӣ карданд. аз ин хеле шудам. дар шаҳри Душанбе мусобиқаи Кафа футзал Кап 2023 баргузор мешавад. ин мусобиқа бори аввал дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад. ташаббускори асосӣ Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ буда, дар он дастаҳои 6 кишвари минтақа Тоҷикистон, Эрон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Афғонистон иштирок хоҳанд кард. дар доираи мусобиқа Кафа футзал Кап 2023 дар маҷмӯъ 15 бозӣ баргузор мегардад. мусобиқа аз рӯи системаи даврӣ дар як марҳила доир мешавад. бозиҳо дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ баргузор хоҳанд шуд. мунтахаби футзали Тоҷикистон барои иштирок дар ин мусобиқа феълан дар шаҳри Гулистони вилояти Суғ ба тамринҳои пайваста машғуланд. бо ташкили чунин ҷамъомади тамринӣ, тими миллии футзали Тоҷикистон мақсад дорад, то дар ин мусобиқа бозии арзанда нишон дода, бар муқобили дастаҳои пурқувват бахусус Эрон, Ӯзбекистон натиҷаи дилхоҳ ба бор орад. мо бошем ба футзалбозони кишвар танҳо барор муваффақиятҳоро орзумандем. мақсади асосӣ як бозии хуб нишон диҳем, ки ба мухлисони худ, ба мухлисони мо, ки дар хонаи худ бозӣ мекунем, бозии мо махбул шавад. дастаи Реал рӯзи муаррифии Килиан Мбапперо эълон кард. роҳбарияти Реал Мадрид ният дорад, ки ҳамлавари ПСЖ Килиан Мбапперо, ки бояд дар равзанаи тобистона ба дастаи онҳо бигузарад, дар даври якуми чемпионати Испания, ки Реал Мадрид бар муқобили Атлетик Билбао бозӣ мекунад, футболбози фаронсавӣ расман муаррифӣ карда мешавад. баъд аз он ки Реал дар Сантьяго Бернабеу бо Атлетик Билбао бозӣ мекунад, баъдан 3 бозии дигарро дар сафар мегузаронад. ба ҳамин хотир мехоҳад, ки ҳар чиз зудтар дар майдони хонагии худ ин ситораи маъруфи олами футболро муаррифӣ созад. аммо гап сари он аст, ки Реал Мадрид кай метавонад Килиан Мбапперо аз дасти ПСЖ кашида бигирад? ин саволе аст, ки танҳо шайхҳои араб медонад. ва як омили дигар он аст, ки агар Мбаппе бисёр хоҳиши гузариш ба Реалро кунад, он вақт то соли 2024 бояд дар курсии бозингарони захиравии дастаи ПСЖ бишинад. ҳатто агар ки ба майдон ҳам набарояд, роҳбарияти клуби шаҳри Париж ба ӯ иҷозати гузариш ба Реалро нахоҳанд дод. UFC расман эълон намуд, ки Ислом Махачов ва Чарлз Оливера бори дуюм бо ҳам вомехӯранд. ширкати UFC барои Ислом Махачов ҳарчанд зиёд рақиб кофт, вале гашта боз баргашт ба Чарлз Оливера, чунки барои Ислом Махачов ва Чарлз Оливера феълан рақиби арзандаи пайдо кардан мушкил аст. рақобати Ислом Махачов ва Чарлз Оливера рӯзи 21 октябр баргузор мешавад. дар ин бора президенти UFC Дана Вайт расман эълон намуд. рақобати онҳо дар UFC 294, ки дар шаҳри Абу-Даби доир мешавад, дар нақша аст. ёдовар мешавем, ки Ислом ва Чарлз бори аввал моҳи октябри соли гузашта бо ҳам вохӯрда буданд, ки он ҷо Махачов бидуни мушкилӣ рақибашро шикаст дода, унвони қаҳрамониро ба даст овард. баъд аз он набард ҳар ду варзишгарон як маротибаи дигар дар UFC муҳориба анҷом доданд. ҳамзамон UFC набарди ситораи дигари худ Ҳамзат Чимаевро ҳам муаррифӣ кард. муҳориба миёни Ҳамзат Чимаев ва Пауло Коста рӯзи 21 октябр дар доираи силсилаи рақобатҳои UFC 294 дар Абу-Даби баргузор мешавад. Ҳамзат Чимаев ва Пауло Коста маҳз дар ҳамон октагоне, ки Ислом Махачов ва Чарлз Оливера баромад мекунанд, он ҷо набарди худро анҷом хоҳанд дод. ситораи футболи португалӣ Криштиану Роналду расман эълон намудааст, ки дигар ба футболи аврупоӣ бар намегардад. ҳамлагари бошгоҳи Ал Наср
криштиану роналдо зимни як мусоҳиба эълон намудааст ки ӯ дигар ба футболи аврупоӣ барнамегардад, зеро сатҳи он хеле паст рафтааст. ман 100% бовар дорам ки дигар ба клубҳои аврупоӣ барнамегардам. роҳи футболбозонро ба сӯи арабистони саудӣ боз кардам. мебинем ки баъд аз гузариши ман чӣ гуна ситораҳои дигар низ ба ин ҷо омаданд. ман 38 сол дорам ва футболи аврупоӣ сату сифати худро гум кардааст. танҳо премер-лигаи англия аз умраи қавитарин лигаҳо боқӣ мондааст, гуфтааст криштиану роналдо. пас аз он ки лионел месси ҳамчун футболбози дастаи интер майами муаррифӣ шуд, онҷо низ дар мавриди шикастани рекорди криштиану роналдо ҳарф заданд. зеро дар муаррифии лионел месси ҳамчун бозигари интер майами шумораи зиёди амрикоиҳо омада буданд. шумораи мухлисон ва ҳаводороне ки ба дидани месси омада буданд аз муаррифии роналдо дар ал-наср бештар будааст. ҳамзамон пахши зиндаи муаррифии ӯро дар интернет 3 миллиарду 500 ҳазор мухлис ба таври мустақим тамошо кардааст. дар ин маврид гуфта мешавад ки криштиану роналдоро тавассути интернет зимни муаррифӣ танҳо 3 миллиард тамошобин дидааст. бо ҳамин тамом то дидорҳои навбатӣ сарбаланду муваффақ бимонед.